салом дӯстон, агар мо боз ҳам гапро атрофи футболи ватан ва тими миллӣ сар кунем, бояд гуфт ки ҷоми осиёӣ бароямон таърихӣ анҷом ёфту имтиҳонҳои сахттар моро дар пеш интизоранд. Зеро баъди рақобатҳои таърихсозии осиёӣ мунтахаби шегирд барои расидан ба ҷоми ҷаҳон бозӣ хоҳанд кард. Ду бозии муҳиме ки дар марҳилаи интихобӣ дорем, ино яке мушкилтар аз дигарест. ҳардуи бозиҳои минбаъда бо ким кадом Баҳрайниву Бангладеш набуда, балки бо худи саудиёни пурқудрат мебошанд. Агар донистан мехоҳед ки нақшаҳои тими миллии футболи Тоҷикистон чӣ гуна аст ва аз футболи тоҷик гап задани моро интизор будед, пас лайки қиматбоҳои худро гузоред. ин видео хеле ҷолиб мегузарад. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якикс бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. тими мунтахаби Тоҷикистон дар пеш ду бозӣ дорад, ҳарду бо Арабистони Саудӣ. Шогирдони биёбонгарди манчини гарчанде дар ҷоми Осиё таи мушту лағади Кореягиё монданд, ин маънои онро надорад ки онҳо аз солҳои қаблӣ дида заифтаранд. Корея худ қавӣ асту саудиён ҳам барои баргардониндани шӯҳратишон қавитар мешаванд. Вале мунтахаби мо низ дар Қатар нишон дод ки ба ягон гранди Осиёӣ гардан намедиҳад. Бозии зидди мо ҳам дигар барои касеву нокасе сайри сабуки майдонӣ нахоҳад буд. Ҳарчанд ки саудиён аз Роналдо дигарон дар чемпионати дохилӣ дарси футбол мегиранд, вале барои футболбозони тоҷик муҳим нест ки онҳо дар кадом дег меҷӯшанд. марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 як пайроҳаи нави имтиҳон барои шогирдони шегирд аст. онҳо аллакай дар нимароҳ аз Урдун арақи ҷабин рехтанду покистонҳоро дар заминашон ҷои туп футбол карданд. мо боварии бузург дорем ки зидди саудиён низ чӣ рӯзи 16 март дар майдони худ ва чӣ рӯзи 23 март дар заминашон бозию зебову пурнатиҷа нишон хоҳем дод. дар футболи бузурги Аврупо бошад фурсатҳои рафтани Мбаппе аз Париж ҳам наздик мешаванд. шайхони арабӣ ба фикр фурӯ рафтанд ки кадом нафаре метавонад ӯро арзанда иваз кунад. вале баъди даврони Роналду, Месси ва Холланду Мбаппе ёфтани дигар ивазкунандаи бароҳату арзанда мушкил аст. вале ба гуфти фаронсавиён, Рафаэл Ляо метавонад ҷойгузини Мбаппе дар ПСЖ бошад. ин бозингари 24-солаи мунтахаби Португалия ва Милан ки нархи 175 миллиона дорад, аз як ҷониб ба воситаи суръату техника ва иштиҳои баланди голзанӣ метавонад нафари калидӣ баъди рафтани Мбаппе дар Париж бошад. Рафаэл Ляо яке аз муҳраҳои муҳим дар чемпионии Милан буд, вале дар мунтахаби Португалия бошад то зинда будани Роналду кам андар кам фурсат пайдо мекунад. агар ба майдон дарояд ҳам, лекин бозӣ аслан атрофи Роналду бар роҳ монда мешавад. ҳамин тавр аз рӯи овозҳо вингери Милан метавонад Мбапперо дар ПСЖ иваз кунад. ҳамчунин ҳамшаҳриаш Гонсало Рамош низ барояш он ҷо кӯмак хоҳад кард. албатта ба андозаи 100% иваз кардани Мбаппе бо Ляо мушкил аст, вале яке аз вариантҳои дурусту арзанда нобиданаш мумкин. дар баробари дигар гапҳо сухани асосии футболи имрӯз атрофи Роналдо мечархад, зеро бозингари португалӣ ва кумири миллионҳо имрӯз 39 сола шуд. зодирӯзи меросбари пурифтихори эйсабиё боиси навиштаҷотҳои бузург дар расонаҳо гардид ва ҳар касу ҳар расона бо дили худ баҳри дилгармии Роналдо мисраи калимаҳо эҷод карданд. агар гап сари тимҳои собиқ ва феълии Роналдо равад, то ҳол Спортингу Ювентус ва Ал Наср Роналдои мумтозро табрик кардаву Реал бо Манчестеру Юнайтед то ҳол хапанд. масалан, Спортинг менависад ки беҳтарин португалии ҳамаи давру замон дастпарвари Спортинг аст ва ӯ имрӯз зодирӯз дорад. табрик мекунем Криштиано. Ювентус бошад ба ин тарз табрикот ба қалам додааст. 101 гол дар 3 мавсим. ҳеҷ касе чени ӯ дар Ювентус натиҷаи хубтар надоштааст. зодирӯз муборак Криштиано. Ал Наср бо нашри голҳои беҳтарини Криро ва навиштаҷоти Гоат, яъне бузургтарини ҳамаи давру замонҳо, лидери хешро табрик кардааст. дар ҳамин ҳол чӣ тавре гуфтем ду дастаи дигари собиқи Роналдо то ҳол хапу хомӯшанд. инҳо дар баробари худ бузургтаринанд ва яке аз онҳо бо услуби шоҳонаву дигари девона мағруранд ки аз худ касеро боло намедонанд. қазияи ҷанҷоли МЮ бо Роналдо агар маълум бошад, вале Реалро кадом ҷин задааст ки то ҳол ба табрики беҳтарин бозингари хеш ҳатто як калимаам рӯи коғаз наовардааст. хулас, вақти табрик намудани яке аз ду ситораи дурахшонтарини футболи муосир аз идеалӣ будани бозингар ва мояи ифтихор буданаш гуфтанд. арзандаву мувофиқ ва мутобиқу лоиқ ба ҳамаи суханҳои саймонаву таърифӣ.
дастаи мунтахаби тоҷикистон баъди ҷоми осиё дар қатар ба дараҷаи мартабаву шӯҳрат пайдо кард ки ному нангаш то арш боло рафт. Баъди рақобатҳои ҷоми осиё ҳар нафар нисбати футболи тоҷик чун мояи иқболи тоҷик менигарист ва барои ҳар сокини диёр онҳо ба қаҳрамонони даврони мо табдил ёфтанд. Шуруъ аз баромади аввалини онҳо то расидан ба фурудгоҳ муҳаббат нисбати мунтахаб ҳар хел аз қалб берун мешуд. Касе бо шодию нишод ва нафари дигар бо ашк дар қалб ба дастаи шогирд эҳтиром мегузошт. Аллакай дар фурудгоҳ мушоҳида мешуд ки як гурӯҳ ба дидори Рустам мешитобанду як гурӯҳи дигар ашки шодӣ мерехтанд. Чунин як мухлиси гирён барои футболбозон кӯдаке аз шаҳри Ҳисор буд ки навораш ҳама ҷо паҳн шуд. Футболбозони тими мунтахаб ҳам бо эҳтиром ба дастгириҳои ҳар мухлис ва рамзи ашкгузорӣ ба тарафдории нафарони 12-ум дар майдон назди ин мухлиси хурдсол рафтанд ва бо тӯҳфаҳои самимӣ дилашро гарм карданд. вохӯрӣ бо қаҳрамонони қалбӣ барои ин мухлис албатта ки бузургтарин тӯҳфа гардид. Футболбозон ҳам аз чунин лаҳзаҳои худирмон эҳсосотҳои гарм бардоштанд. манзараи вохӯрии мухлиси хурдсол бо нафарони маҳбуб худ тасвирест ки пайвандии ин тими таърихсозро бо мухлисони дилбохтааш нишон медиҳад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.